Барон ё ки додхудо пранкҳои деҳона мекунам, канали ма 200-300 000 мешавад. Идоф бе ягон группа хидм тоқа. Дурӯға нагӯ шо. Хай мезанишам хали дидаги. Хай баъди батли рекл уже мефаҳмам мардум ки дурӯға нестай, хайб нестай. Агар ма пага қатъиян бачаҳо шиштум бугум ки мо ина шӯхӣ кардем мухлисора Исуса ҳам хеле гап шид қатъима дига гап назавум монда. Барон пешниҳод кардагием қатъи бегиҷон бахшиш брат розӣ намешавам ки қатъи ту даж ягон группашон. Тхта нигер гуфта метуни? Текстои баронат менависӣ? Агар ҳамо доказательства дошта бошам. Бороям пӯст доказат кунам братан. Чӣ ба? Бача! Ё андеграунд бихон. Да гапи ҷавоб бите. Вақти андеграунд хонда наметуни, вақти да гапи ҷавоб дода наметуни, нигер нагӯ, барои ки нигеро ба пистолет мезанад. Бемайра бирорум ки ма ганда нағз мебинам вақте ки шахр реаксия дорад. Шарики барномаи мо ҳастанд ширкати дорусозӣ Соф Савдо. Агар шумо хароб ё фарбе шудан мехоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати дорусозӣ Соф Савдо муроҷиат намоед. Доставка дар тамоми шаҳрҳои Русия. Салом алейкум бародаро. Ҳама каса хубен, тенҷен, проекти нав ҳақиқат дареб да канали Тач проект. Меҳмони барномаи мо ҳастанд имрӯз Шахер ва ё Хезе Шахер. Хезе Шахер. Нагуфтана уна бародаро мо дар барнома ҷо кардем кам-кам тока барои ҷолиб шидани барнома кам-кам саволои мантиқӣ метем. Агар нодуруст ҷавоб дод, мо ура ба ток мезанем. Созӣ брат, хубӣ, хуш омадӣ. Миннатдорум ки якмин барномаи мада чихе бугум тарама. Рад накардӣ омадӣ брат. Чихе ман хостум айти сар кунам ва ту рад накардӣ хести омадӣ барномаи мада. Ман миннатдорум брат. Хуб мегзарем ба саволо брат. Баъди ин қадар перевороти кишидак дар мобайнтон ҳамин батли қатъи рекл мешава. Ман радросӣ гап ҳар рӯз дар инстаграм менависам ки акати қатъи Шахер бисёри ҳамун батл мешава ё намешава, ҳаминро ай наздик бифаҳм брат. Батл мумкин рӯзи шашум нашава, не ки аниқ батла ман мегзаронам, барое ки ин батл бояд шава ва ман ягон саволи то ҳозира ягон батл ма гуфта бошум мекунам, хеле бад нашидагие ки накарда бошумш, барои ҳамун ҳамин батла ман мегзаронам иншоалло. Значит мешава. Ма отказ намешава, не брат. Мумкин камтарак вақт шава ба таъхир монем, не ки аниқ мешава батл, аниқ. Тамом, ҳиждат кунед, батл мешава. Як чиза ман медонам Шахерҷон дар мобайни омада, ман хай хидмам дар мобайн ҳастам, кам-кам мефаҳмам, ҳамашон бародарани сӯсӯ, ҳамин омада як гапай. ҳамин коре ки шумо кардем хай пай мардум гуфтесай. ҳаминра ту як хелима да бифаҳмон ки брат ман тура бовар кунам ки хайб нестай. Фаҳмидӣ брат? Чӣ хел бифаҳмонмуд ки бовар кунӣ ки хайб нест? Хай баъди батли рекл уже мефаҳмам мардум ки дурӯға нестай, хайб нестай. Якмиш дуюмиш ки ина мара даста агар ки ҳамин хайб боша қатъима гап наза дига. Агар ман пага қатъиян бачаҳо шиштум бугум ки мо ина шӯхӣ кардем мухлисора Исуса ҳам хеле гап шид, қатъима дига гап назавум монда. Шумо ҳаматон шоҳидем брат. Хуб, як саволи ҷолиб дорам дар мобайн брат. Барон ё ки додхудо? Додхудо? Чӣ ба додхудо? Барое ки ягон проблема шава, ягон мақсад чизе ки мада дар кор мешава, ина меоиди, ина мекору блогерӣ ё реперинг фарқ надора, ягон нужда мешавад, қатъия барон дар чанд барнома шитагиай мега ки мисол чизе дар корай мисол додарои мада любое время сухан кунанд, ман нена мегум Исуса рост мега, ман ягон претензия надорам, не ки доди худо мада наздиктарай ки ман ода бе ягон шак шубҳа метавонам любой чи ай бипурсам, чи аҷияти техника бошад, чи аҷияти ягон мушкилотҳои дига, мақсад ҳамдигар фаҳмон хубтарай назар ба қатъи барон, чем қатъи барон, қатъи доди худо. Значит акай доди худо баъди инами қадар перевороти кишидак Шахер чӣ ният дора оянда да чӣ кор карда ния ягон ай ту чӣ ждат кунам мардум? Чӣ хеле ки вақт ҳеҷ вақт чӣ меганаш, мақсад ягон чи застраховни нестай, фаҳмидӣ братан?
любое время вақт метавонам чи айваз кунам. 2 сол пеш ма да авлод медиа кор мекардам, баъди 1 сол пасш ма авлод медиа биромадам, канали Алимон шид. баъди канали Алимонам ма фикр кард ки ма блогери зур мешавам, мақсад пранкҳои деҳона мекунам, канали ма 200-300 ҳазор мешава. ишам нашид, мақсад хезе 20 шид во гуфтан ё хезе 20 ё пайдо шудан акрепа мезанан титу пид мекунан. бо ина вақт ҳамихе худаш нишон дод ки хирсандӣ ё ки зиқӣ ҳамаш времени братан, чи хирсандӣ боша чи зиқӣ боша, барои ҳаму ҳичи гуфта намешава, фақат ҳамин қадар ваъда дода метавонем ки мақсад тӯли 1 сол пас, баъди 1 сол пас беҳад проектҳо, беҳад чизои хуб мекунем ва идоф бе ягон группа худам тоқа. даже ина мисоли гап бахшиш брат розӣ намешавам ки қати ту даже ягон группа шавам ё ки қати дига бародаро ягон группа шавам, ягон чиза савм. агар матра хеле я худам тоқа. агар матра я нем хеле я ам хеле байлама ба гуфти худмон лой пешниҳод кунем ки ту розӣ бошай да, баъд чӣ хеле мешава? сум бисёри чизора решад мекунам братан. и кадоме мега ки не сум важ нест, су ба худо дурӯға мега. бисёриҳо оташона барои сум фурӯхтагиам ба худо ма дагим қати барои 20 сомон ба худо да акаудо дар ҷанг шидагиам братан. сум бисёри чизора решад мекунам. не ягон одам пайдо шава, мақсад хе чиста документально мисоли гап суми соз бошад, конечно ма қати урам проект мекунам, не ки ма да кадом бобад гуфтам худам тоқа дар ами канали худам мисол на Шахер Official ма канал кардагиам, анаму каналда мақсад кадомера мумкин да барномаам биёрам, кадомера мумкин қати фид кунам исусу, не ки ӯ савмесни кори мора нишон намета. мақсад чӣ хеле ки қати авлод медиа доштем, чӣ хеле қати хезе 20 буд ку ҳам хеле дига ягон группа да намешава. мақсад фаҳмо брат, агар ки шавам барои сум мешава, қати ягон одамое ки ман қатишон ҳеҷ вақт да ҷо намерам, зиндагӣ намекунам. хонаи худмон мерам, зиндагии худам, фақат кор мерам, кор мекунам бо хонаи худмон. ӯ рӯз як пешниҳод дар ин савол нестай, хай бигзор савол боша. ӯ рӯз як кас мара дар инстаграм навист ки баъди ҳамин қадар корое кишидак дар мобайншон Шахера як бор савол буде ки қатишон возможност ҳастай фит карданда, то что агар шон тара бигӯяд ки биё фит кунем, фит мекунӣ қатиш баъди ҳамин қакоро? ба фикрам ака шабоз мара намега ки биё фит кунем, ба фикрам якмаш димаш агар ман фитш бугум мумкин ки мисол не агар розӣ мешава, не ки рости гапа мегум брат, ҳозир дар мақсадам нестай ки қатишон ягон фит кунам, ягон чӣ кунам. мумкин оянда бишава, ма гуфтестам ку ҳичи ҳозир гаранти дода намешава ки чӣ мешава. вақт ҳама чиза ҳаллиш кардестай, ҳама шоҳида ҳамҷа дидестай, хичон бачаҳо дидестан ки чӣ гап чӣ хели коро шидестай. барои ҳаму ба ҳеҷ вақт намегум ки кор намешава. агар ки пешам гуфта бошум ки намешава, дига айс пас ягон чиза пешакӣ наметавонам гуфта ки чиз намешава ҳеҷ вақт дар ҳаёташ, барое ки ҳама чиз шиданаш возможнияй, ҳама чиз шиданаш мумкинай. бале, рости гап сол шада ёд надорам, не ки ҳамин қашада ёд дорам ки як вақтҳо ҳамон вақт хезе авлод барон қати Честер ҳамин чӣ хеле ки намҷа да ҳозир шид хезе 20 то што Лонел Броматрам қадар гап чап кард, ҳамин гапу чапа 4 сол пеш ё 3 сол пеш 4 сол пеш ё 3 сол пеш Честер қати барон карда буд. ҳамин чиза медонӣ ту брат? рости гап да не ки ӯ брат хайп кардану анами қадара мардум ҳамаяму мардум ҳозир мара гуфтеса ки иам ранги ҳаму темае ки 4 сол пеш хези авлод ӯ вақто Честер буда уҷа мисол сира дига як гала будан, ҳаму вақт байни хучон чӣ карданда мисол рости гап фаҳмидам, мақсади тара фаҳмидам, саволтам фаҳмидам. рости гап ӯ батл шида буд ку баъди ӯ ма хезе диромада будам ва ман интересам накардам то ҳозира ки амро барои хайп кардем ё ки барои хайп набуд, барои ҳамун ҷое да ки ман набудам намехоҳам дар бураш гап занам. мақсад можед барои хайп кардагӣ будан, можед хайп набуд, ман аниқша намедонам рости гап, барои ки учен ма дар гурӯҳ набудам. значит намедонӣ чиза як чиз дига брат, намедонам, мақсад ман намехоҳам гап занам дар бураш, барои ки ман набудам учен дар гурӯҳ. хуб брат, ҳама медона уже ҳамин чиза ки то што ту Лонела да хезе авлод қабул кардагӣ, ҳамин қабул кардагӣ, то што ман ҳамин фаҳмидам ки Лонела ту хезе дуровардагӣ, ҳамин гап то чӣ дараҷа асос дора, исбот кардан метавонӣ ки ҳо ту дуровардагӣ ҳамун чиза? не ман ӯра дуровардагӣ нестам, ман пешниҳод кардагим, яъне
пешниҳод карда дар ки пешниҳод кардӣ да барон пешниҳод кардагием қати бегиҷон пешниҳод кардагием мақсад ки ҳамин одама бигирем мақсад барои ки дастоини ай мақсад пеш ай пишти хезе бисёр виступат кардаги ай дар батлои Россия ва дар дигар ҷо мақсад дастоини бачаи хай уҷа ҳама чиза барон ришад мекард баъд бачаҳоро пурсида намара ҳама розӣ буд баъд гирифтанаш дар хезе авлод ана хезе 2020 чиста маора хидм гирифтагӣ шах ҳечи намекунад 100%. як кас нависад ки Фирӯз медони Шахер нигеро ай ту метарсан ама ира худам намедонам ту дар чӣ хел ҷо буду ира рости гап бу солои 2015 буд 14 буд вақте ман дист мезадам ягон қати ман батл биромадагӣ набудам ва ман намегум ягон касае ман битарса ай худо ман битарсам не ака ин мавзӯи то што ҳар як аз вазифадора не чизи мақсад чизе навистае ки мисоли гап турам интерес нишидай дар там не ки ман мегум ай худо ман битарсам инами ман пуста ягон кас натарсам ай худо битарсам ҳамин қашуриши киши дайнаи мобайн ку ма бисёр ҳамин мобайна хуш кардесам ҳамин қашуриши киши дар ҳамин мобайн тихта нигер гуфта метонӣ ман рости гапа бугум оли мумкин бисёри ҷоҳо дар ман нигер гуфтагӣ нестам рости гап дар трекон бисёр нагуфтам нигер пигер бисёри баъд баромад кардагӣ нестам ин нигер я образае братан мисоли гап чӣ хеле ки братан меган ку барои ду кас се кас мисол вес натсияра мақсад чӣ накӯ чӣ меганаш яъне ки мисол яхе одамо ҳастанд ку як мисоли як тоҷик дар Россия ягон кори безеб мекунад баъд меган ки мисоли гап тоҷикҳо ҳам хелеан меган ку барои як одам натсияра судид нак ки мисол ҳамаи натсия ҳамтарияи ман мисол 4 5 нигер ки мисол ҳамхелӣ коро мекунанд мисол мебуранд ҳамдигарша дар видео чӣ мекунанд ман намегум ки вой тариян ман дигар хидмат нигер намегум ман образи ман дар зиндагӣ ранги бигем кӯчагӣ будам мақсад чиста бачаи кӯча будам бисёртар ман дар падвал будам бисёртар ман азоб кашидагим ба фикрам ай бисёриёшда барои ҳамун ман намегум ман нигерам на ҳечи нестам агар ки ба образ бигирем ба яъне ба характер бигирем образи нигерора ман як камтар пеш хонда будам баъд пешаи хонданам як акай дастоини мара гуфт ки ё андеграунд бихон дар гапа ҷавоб бите вақте андеграунд хонда наметонӣ вақте дар гапа ҷавоб дода наметонӣ нигер нагӯ барои ки нигерҳо ба пистолет мегаштиянд не ки образаш дар ҳамин кунад ба ҳамун бачаҳои хезе ки будан мақсад кӯча мегуфтану братва исуса образшон сафпадад мекард мақсад ба менталитети худмон бигирем агар ай ӯ тараф ана ма бигем ягон ҷо дар мара нигерам бигам мақсад зиқ намешам не ки ман худмам чӣ намекунам бигем ҳамин проекте ки хезе 2020 кард ку ҳамин хезе кадоми нигер мегад гуфтам бигирам мақсад ё ки чизе мега тамом ҳамин проекти хезе 2020 як аз савол дода ки ака илтимос ҳамин савола буда ҳамин проекти хезе 2020 Шахер худаш тоқа кардаги ҳамин чиза ё дар байни одамое будагия ки хушидагианд не брат ман ин проекта худам тоқа кардаги нестам ман дар видео дар каналам видео кардам ҳамунҷа гуфтам ки яке основателош маем мақсад нагуфтам ки проекти май тоқай май мақсад чиза ма кардам не ки ма яке основателош яке пешбарандош ма будам расплати хезе 2020 чи ҳами то што ҷудошавӣ кандан ку барои чӣ кандан ҳами кандани то сабабаш чӣ буд кандани ма ҳозир ма агар ира пурра ҷавоб битум братан уже сири ҳамун гурӯҳ мешава ҳамун хичон бишинам бигам братан во омӯхта шудагиян уже гуфтан мегиранд хеле ҳамдигарша ҳозир чӣ кардан мегиранд текстои барона ту менависӣ текстои барона ту менависӣ не наменависам ман хеле хачи кор намекунам брат не менавистӣ як ҷоя менависем як трек як ҷоя менависӣ мс шурика чи не безеб ку брат саломат бошӣ брат бигзор ҳамавақт сарбаланд бошӣ любое время бо ман мегӯмад ки ма дар бартам дина ден раждани доштӣ брат бачаҳо айноми мухлисои хезе Шахер ма табрик мекунам брата зодрӯз дошт дина
гарчанде ки мо аз ҷона будем не ки ма табрикш карда бошум ҳама вақт ма дар баршунда обод бошем. мегзарем ба саволои уна хеле мантиқӣ яку мезанатай хеле ҷавобошо худат медонӣ? ма ҳар як саволе ки нависагим дар бараш ҷавобошо нависагим. хеле телефон тарус ки ма ганда шорум телефон та нигоҳ мекунам хид не ин майдай бадай брат фаҳмидӣ тира намебинӣ чишмаи ма бешухӣ мегзарад яъне ҳамун нигоҳ мекунам просто хид намекунӣ брат. чӣ ба бемайра бирорум ки ма ганда нағз мебинам вақте ки шахе реаксия дорад. гӯш ки брат чӣ ба хара намехӯранд аспа мехӯранд? ин саволи мантиқие. хара намехӯранд аспа мехӯранд барои ки гӯшти асп оли бест назадам майоли ма тара аспа мехӯранд хара намехӯранд. чӣ ба время идёт аспа мехӯранд. чӣ ба бача хай тамом уже задӣ ҷавобша бугӯ уже ира задӣ. охи асп барое ки хара ҳаром кардагиам фаҳмидӣ брат. ма гуфтум ку асп гӯшт шалолай барои ҳам мехӯранаш. ягон саволи мантиқӣ. ин савол мантиқӣ набуд рости гап савол ай бемаънигиша ма хостам ки тара бизанам да ина ҷавоб дошт ягон чӣ надошт фаҳмидӣ. ма майрон шудум гуфтум чӣ хеле мантиқӣ. рафтем хай саволи дигар барои чӣ мирғ баъди тухм кардан қуд мекуна брат? ин саволи мантиқӣ. хай зурш меяд. не ёфтумаш ёфтиша барои ки нам тигмашку хеле зурш меяд. хуй во чанд хай бечора худаш намо қадар чиза мебурора бо ра худ монда ихрем. хай саволи дигар метум чӣ ба паша вақте ки мебура пар намезана? та ҷо медонӣ пар намезанад? чӣ ба охи ма дидагим ки намхалӣ мекунам. мурдагӣ дурӯға нагӯ хай мезаниш намхалӣ дидагӣ сериёз намегӯ. чӣ ба паша намезанад? ту бояд баъди заюз гуфтум ку ту баъд бояд ром биҷақӣ. охи ту чанд вариант мегӯӣ фаҳмидӣ брат хеле намешава. хурдӣ хеле созад ё сазад назад гал тимос брат ё 198 бачо 98 немешава хидм бахдо ҳуш надорам. тамом саволи навбатӣ ана ин мантиқи савол нестай брат неки боша ҷавоб метавонам. барои чӣ як хел мардако занак миҷозанд? барои чӣ як хел мардако занак миҷозанд? ира ту худат прекрасно медонӣ чӣ хеле ҷавоби брат. барои чӣ як хел мардако занак миҷозанд? хай рости гапа бугум братам ҳози наза мардаки гап ма тамом кунам ба биза. майла мегӯянд ки ягон марда бояд ба зан баробар накунӣ асосан. мақсад дар китобо омадаиҷа вақте ки занак миҷоз омад иҷода ма нагуфтам ки ранги занакоам. мисол нагуфтам точно мардак занакай нагуфтам занак миҷоз яъне феълшон ранги ҳамоа ранги занакай феъли мардак бояд ягон вақт кругу пурӯшонамтария мумкин барои ҳамун хотир мақсад круги ҳамтари занак миҷозо да мешинам ранги занак мешинам круги занак. ай бля атфетави не бомба атфет бомба мада маъқул шид. точно ҳама одаме ки ман мехостум ҳамин гапа бифаҳма ӯ худаш қабул кард уже гапа ма барои ҳамин қайи савола додум. мегзарем як саволи дигар мантиқӣ да брат. кадом парранда тухм накарда таваллуд мекунад? саволи мантиқия. тухм намекунад не ки таваллуд мекунад. ина мисол мирғ вақте ки тухм мекунад баъд ай дурунюй сусу чуҷа гарм мекунад ора баъд чуҷа мебурад не ки чӣ ба тухм намекунад таваллуд мекунад парранда. саволо ма набинӣ гуфти худат чишмот зур мегзара брат. таваллуд мекунад намедонам. намедонӣ? ма бизанам тра брат. халқа сахт намезанам мардаки гавранги вибратсия. кадом парранда тухм накарда таваллуд мекунад и чия кӯшапарак? не барои чӣ репа интихоб кардӣ? ягон
чизи дига набуд, ягон роҳи дига набуд, ки ту ба ӯ роҳ бирайо барои реп нарай, брат. Рости гапу ҳамун як савол нест ин чия? И саволи мантиқӣ нест, чиста пок нест, брат. И ҳамун даврае ки мисол чӣ буд ку? Доктор Эмфи буд ку? 95, 96, 97, 98. Не, 95 худм таваллуд шидагим, братан. Не, ма то што карьераша мегум, саршавии карьераша. Саршавии карьераша ма солои ҳамун 2005, 2004 ҳам хали ёд ёд мастае ки дар телевизор я соло мақсад камтарак знаменит шид ку. Акр дар телефон точно ку гӯш намекардам, не ки дар телевизор як сар медодан ягон чиша духтари зебо ту қадр аст, ту расо ҳамхе ҳами чота ҳами чиз хеле кучада бисёр сафпадад мекарда гапҳош мақсад либоспӯшиш ва кепка пепка ҳамун может ҳамун интерес қапида будам, интерес нишида ҳами чиз ба оста омадем. ин ҳами вақте ки Исмоил треки Тоҷикбача хондагӣ буд, ака Исмоил ҳамун треки Тоҷикбачаша ма гӯш кардам, да лагер будам. баъди ҳамун 2006 ай лагер омадан уже реп як бигем дар Тоҷикистон як камтар шукуфта бигем, камтарак мақсад мардум уже фаҳмидан ки реп чия, бачаҳко уже реп да часпидану мисол ҷавоно авчен мо майда будем, наметонистем бирем ягонҷо дар реп бихонем. баъд постепенно ҳамихе вақтҳо гузашт, Абада омады, Баха омады, Шон омадем ё ҳамун давраҳода баъд ма якам хали мақсад возможностҳо бисёр шид барои реп хондан, рафтам реп запис кардам. Хуб, брат, ҳамчун репер вазифа дора ки бояд бидона ки дар ватанаш якум бор реп ки хондагиай. ҳамчун репер. Мисол ма туро савол метавонам. Ту репери якум бор дар Тоҷикистон репа ки хонд? Медонӣ? Якум бор ма як гурӯҳа медонам, гурӯҳи JFB буд ё ки мумкин пешай ягон кас рост мега. JFB агар хато накунам солои 86 то 95 ҳам хеле солора буд, да? Бо уҷа як гала группҳо будан, реп трувер нав духтаро будан, бо як группаи дига номи духтароне ки ма ора гӯш накардагим, ма ҳами айнақлои ҳами акҳо фаҳмидагим. мақсад атаги хе мактаби кӯҳна ма то ҳозира SVS-а медонам. SVS Ҷаман намёрада мақсад. Ҷаман connection эс. намё уже мадад мактаби кӯҳна ҳисоб мехӯрам. Я саволи дига ҳами ма то што тура гуфтам ки қатъи Шон чӣ мешавад, трек мешавад, ту гуфтӣ ки мисол по возможност оянда да мебинем, қатъи барон чӣ? Барое ки яд кас нарис мегум брат, фаҳмидам гапта. Бо мегум ки брат ҳеҷ чира ози ягон чира гаранти дода намешавад дига. бовар кун ҳами вақте синни солат мегзара, вақте одаморо шинохтан мегирӣ, як кас айту мерава, як кас дига ба ҷош меояд, як кас ту меравӣ пеш як каси дига, инам хеле мешавад ку оста постепенно бо гузашти вақт уже ҳама чӣ ҷобаҷо шида, ҳама чӣ рафтан мегира. барои ҳамун ма ҳеҷ чира ози гаранти дода наметавонам ки не қатъи барона мешава, мумкин оянда да бишава. ма шанси калон доштам да авлод медиа будам, қатъи чандта фит кардам. Шахе я саволи дига брат, ҳамин саволе ки як кас гуфта ки эй темои во ки разборое ки шидагиян ҳам то што ҳеҷ ка ответ надод, биромад Лонел гап зад, аймо байни ҳам ходам, и ҳамаш барои сума ҳама каса тақсим кардагиян, да Лонел додагӣ нестан. баъд у одамо то што ҳалала кардиян ура видео кардаи тарафи ту ҳамин гапҳоро ма шинидам. мисол хостам ки тура бугум суме ки гонораре ки баъди батли 6-1 мисол дастрас карден, ҳаматон тақсим карден, Лонелда нарасид ё Лонелда надоден, чӣ хеле шид ҳамин ё сумое ки нишон метаврад. ҳамин саволода ози ма бояд подробный ҷавоб битум ва уҷа як гала гап кор шидагиай ози ма наметавонам ура подробный ҷавоб битум. пуст ҳами кадомеш ки айма дилаш дур мерава, кадомеш фикри нито мекуна, кадомеш чӣ мекуна, пуст хчомброян гап занам ратам. ма ҳам қаваъда метам ки ҳамаша як рӯз мардум худаш мефаҳма. тамом бародаро, бахшиш ҳамин саволода пурра ҷавоб дода натонистам. як чиз гап баъди батли 6-1 рафту омади хезе 2020 ма мисол яъне тура дар назар дорам шахер қатъи навик чӣ хеле рафту омад дорад, мисол гапу чапиан хе гап мезананд ё ки
ягон ҷуда папалчи салом мекунем папалчи салом мекунем брат мардаки гап ма бинимиш намегирезим ягон ҷуда мисол бинимиш гумеинам яки бихеза навик бига ки биё братан фит кунем ма гуфтем ёки биё як группа кунем не группа намекунем точно братан не ки ягон ҳамкории ояндада брат гаранти дода наметавонам брат барое ки ҳама чиз сиданаш мумкин ай ҳамкорӣ мара мефора ҳамкорӣ кунам қатъи любой кас братан қатъи ҳама мисоли гап не ки то што мисоли гап яҷода план бикашем барои ягон группа кор кунем ё барои ягон проект кор кунем дар боло ягон проект чанд каса ма ин кора ҳаётумда намекунам дига даже ду кас қатъи намекунам брат як кас қатъи ду кас шаи намекунам брат охири саволам метем ва барномаро ҷамъбаст мекунем шах ба мухлисои худат чӣ гуфтанӣ ва ба одамое ки нисбати гумони бад доранд чӣ гуфтанӣ як хел хита мисол ҳамҷода бибуро гап биза ки мардум бовар кунанд ки ту дар ҳамиҷа виноват нести брат фаҳмидӣ ма чӣ ба бояд мардум доказат кунам ки брат ма виноват нестам ки пиша ту дар дурун медонӣ чӣ гапай хайна нигоҳ куда братан нами дар хонатон мисол ма мисол овардестам ту ҳамира медонӣ ки ҳозир ҳамин статусе ки ту дорӣ ку нами ҳозир дани мамен рафтагиай чиста ҳамин фикри шахсии ма нами уровни барондай уровни баронда рафтеса не ки тамир не брат слишком бад болои бад бурдӣ не ки ма ҳаракат мекунам ма ҳеҷ кахи охи ма ҳақ дорам ки фикри шахсии худма бугум ту нами ма тура нами уровни ҳамун да дидестам ҳозир нами ма тура уровни ҳамун да дидестам брат барои ҳами мара бифаҳм ҳами охир да ҳами мардума як гапе бугу ки то што ҳамиҷада амхелӣ кор шид ва хоҳиш ку ки темаро стоп кунам нигоҳ куда брат ма ҳозир як чизат мегум ҳамун бачаҳо ҳамун видеошонда гуфтагианд ки мо тура доказат мекунем агар як видео кардӣ ма ҳозир братан як видео дар канали худам кардам як видео уна хати бачакҳои тоқитивӣ кардам ина бои сеюм видео кардастем ина се видео шид братан агар ҳамо доказательства дошта бошам бороям пӯст доказат кунам братан ма ягон чира дар ягон кас доказат кардан нестам брат ма ҳамаха гаранти метавонам ки вақт ҳамаша худаш нишон мета брат якумш димш ина нигоҳ куда брат тура дар хонатон мисоли гап нос накашӣ агар мисол хонагиатон га нос мекашида ма ту бигӯй ки ман намекашам нос бага хай нигоҳ куда оли мо тура доказат мекунем ту чишон мегӯӣ братан майли доказат кунем майли доказат фактотуна биёрин майли ина нигоҳ куда ма ба гап ку братан ҳозир мешинем дар ина инҷа 15 каса братан мирғ мебиронам 15 каса балабол мебиронам 100 кас дигара оқи падар мебиронам братан гуфти на любой чи гап задан мегирем ба гап братан ба гап бигирем братан роналдо ба гап бигирем не мисол гуфтестам роналдо мисол ба гап бигирем братан Джек Чан чаранги брусли кадай типа дар ми зиндагишда не ки Джек Чан худаш мегӯяд ки ман намехостам ки мисол мара одамо гам брусли дия мара мефоред ки одамо мара ман мехоҳам ки одамо мара бигӯянд ки перви Джек Чан карочи якум Джек Чанам хеле гапҳо ҳастай бисёри одаморо ҳамин одаморо бисёр шаи нашона то ҳозир ана шашбага накард мисоли гап унамо одам гуфтагӣ буд ки агар ман батла накунам ман мирғ мисоли гап ҳамун батл нашид ҳамунҷа чанд мисол чанд нофаҳмиҳо шидагия чанд коро шидагия братан ба мирғ гуфтан ба криса гуфтан ба балаболӣ гуфтану балабол нестай ку братан не ки ма ҳамақа гуфтанем ки кадомеша ки мисоли гап сахти бад расидаги ягон кори ма кадом ҳичка бегуноҳ нестай братан ма ҳозир дар ходу паходи ҳамин хезе 20-20 чанд сим шидагия ба худо мегумад просто акнун телефонта меги барам буфурӯшум илтимос барам амода ягон сум битам барое ки ӯ братан ӯ суме ки ҳозир ма тура бугум меги била нахо бароям ҳамин суми гуфтагӣ мақсад хикади бароям ӯ кадомеш ки мисол фикри бад мекунад фикри чӣ мекунад пӯст бурояд доказат кунад гуноҳи ҳама азимаш ҳамиае ки дар дили мардум гумон дохтанай фаҳмидӣ братан дар дили мардум гумон медозӣ гуноҳи калонай ва барои ин ҳамин гумона нест кардан ман ҳамада гаранти метавонам ки вақт ҳамаша нишон медиҳад гап нестай просто так завадса намекунам брат ту мара медонӣ ку ма чӣ кардем саломат бошӣ брат ма як бори дига мегӯм ки ма
любое время мисол да бартам брат, любое время любое хизматам мекунам. Амити якум барномаи ма даъват кардам, ту не нагуфти омадӣ. Гап нестай, миннатдорум ва хоҳиш мекунам ки охирон гапи хита барои мухлисот биза брат. Гуфтум братозиам, ҳамаша вақт нишон метад. Ҳамаша вақт нишон метад. Пешравиём дар ҳамун канали Шахера. Ҳа, бебе як чиз дига, трек бача бахду духтаро безор кардестан, треки италиян кай тара присидестан. Чон мекунӣ ти италиян кара кай мепартӣ? Доли напартофтамаш кадом духта тара присидан? Ту ма тара гуфтам ку на нишон додам. Нефаҳмидам, ӯ яда касан, ӯ коргаро истусан. Фаҳмидам брат. Ина. Хай, инами уже ина видео кай меброя? И видео ина имрӯз 21 май. Имрӯз 21 май соат 1 шавай. Значит соатҳои 8 ё соатҳои 9 саҳар меброя уже. 9 саҳар меброя? Амирӯз? Соатҳои 8 ё 9 саҳар меброя. 8-9 саҳар агар брояд, соати 5-6 бегада уже итальянка дар канали Шахера official ҳаст. Тамом бардора мо сайти Шахера дар ина ҷа мемонем, бидурен, подписатсия кунен, колокольчика биҷиқен, соати 5 треки итальянка меброя. 5-6 бега ва рӯзи шанбе дамош бигирен гӯш кунем. Ҳаму як савол дига брат. Ҳаму треки ки охирон хонди ку дар Инстаграм партофтӣ, ҳамура чӣ ба номша моҳпарӣ намондӣ? Чӣ ба моҳпарӣ мондаш? Мара чанд кас гуфт ки Шахера бигӯ ки ҳамун трека моҳпарӣ мона. Не брат, хали трек ҳастай ку ӯ бо тимоли хичдагия ошон шава брат. Ман якум бор дидестам дами таърихи реп. Ман рости гап ай 2009 сол репхонира сар кардам, не ки ай 2007 сол қатъи реперо будам. Якум бор дидестам ки трек дар бораи модар бухонӣ, не ки ӯ дис боша. Ма любой кас вақти ҷудо шидан, бестак, любой кас вақти ҷудо шидан ай клан ё ай ягон ҷо ҷудо мешаванд, чӣ мекунанд? Мисол мебуроянд дис мезананд, ягон чӣ мезананд. Не ки Шахер ин кора накард. Чӣ ба? Ма брат, бисёри баъд мара мисоли гап гуфтестан дис биза, бисёри баъд мегани хелику хелика. Ма боя бор дига мегум брат, ҳамаша вақт нишон метам. Ма ҳамақа подскаст мекунам ки братан, ту медонӣ ки ма тез даватса намекунам братан. Ту медонӣ ки ма просто так ин кора ҳамхе намемонам, ҳамаша вақт нишон метам брат. Обод бошӣ. Саломат бошем братано. Хуб бародаро, ин буд ҳақиқат дар реп дар канали Touch проект. Ва дар оянда шумо кадом репера дидан мехоҳед дар комментарӣ бинависен ва мо ӯ репера аниқ меорем. Обод бошен. Бай бай ку? Бай бай. Бай бай.